Салому алейкум дӯстон. Материали дастсахонвории метри 35 сомона. Адрес бозори Корвон, Пажарка, дасти рост, чорум риад, 119 дукон, рӯпарои Шанхай бозори 2. Дӯстон тамошо кунед, бо ҳасе барошон 1 метре ва метраш 15 манам баркалонши бараш 3 метре, метраш 35 сомона. Адрес мо Корвон. номерои нави ватсап якай маълум меган, номерошон ҳастаи доставкарам доран. Занг занед ки ватсап данависед, рангушон бо сар сурат мегирад, роитон мекунад. Номерошон ҳаст. Занг занед, 35 сомон распродажа. Беҳтарин материали барои дастсахонворӣ чанд метри дар кунем мефурӯшам. Дӯстон лайк, подписатсия фаромӯш накунед. Номеро якай маълум нест, занг занед. Касе дар кунай доставкарам доранд ба ҳама ҷой. Душанбе минтақаи Тоҷикистон ҳамаш доставка ҳастад.